салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. деринтизортарин ва марказитарин рақобатҳои олами варзиш ин ҳафта муборизаи ба қавле гигантҳои бокс Тайсон Фюри ва Деонтей Уайлдер дар доираи набарди сангинвазнҳо барои ба даст овардани камарбанди чемпионӣ бо фарзияи WBC ба ҳисоб мерафт. Рақобат 11 раунд идома кард ва тибқи ваъдаи Тайсон Фюри ин мубориза бо натиҷаи нокаут дар раунди 11 ба нафи Тайсон Фюри хотима ёфт. Кулли чемпионатҳои варзишӣ дар сояи ин рақобати оламшумули бокс пинҳон монданд ва дар се рақобати чанд соли охири Уайлдер ва Фюри ҳаминак Тайсони бритониёӣ дар муқобили зуртарин боксчии амрикоӣ пирӯзӣ ба даст овард ва исбот кард ки ӯ ба гуфтаҳои худ устувор аст ва Уайлдер гуфтани боксчиҳо дар сатҳи ӯ нестанд. Акнун мебоист Тайсон Фюри бо Александр Усики украинӣ ба набард барояд, вале шартномаи рақобати ҷавобии Усик ва Энтони Ҷошуа инҷо монеа ба миён меорад. Александр Усик ва Энтони Ҷошуа бояд тибқи шартнома як бори дигар ба рақобат пардозанд ки ин муборизаи ҷавобӣ хоҳад буд. Дар рақобати Уайлдер ва Тайсон Фюри то охир Фюри бартарӣ дошт ва охир ҳатто Уайлдерро мадори зарбазаниаш тамом шуд. ҳарчанд дар аввалҳои рақобат Тайсон 2 маротиба ба нокдаун рафт, вале нокдаун аз нокаут фарсахҳо дурӣ дорад. Як нокаути Тайсон Фюри ҷавоб ба 2 нокдауни Уайлдер шуду. Бартарияти кулли омурҳо камарбанди чемпионӣ дар камари Тайсон Фюри баста шуд. ман ҳар гоҳе Тайсон Фюриро дар ринг бубинам мегӯям ки ин одами пур аз равған дар раунди аввал ба замин меафтад, вале мушакҳои сахту мустаҳкам пеши техникаву суръат ҳеҷ арзише надоштааст. мисле ки танген мисли шамол аз пеши BMW мегузарад. Лионел Месси футболбозе аз Испания ба Фаронса рафта акнун бар зидди чемпионати Испания бархостааст. одаме ки ба қавле як умр аз маконе нону намак мехӯрд акнун ҷониби он макон тир мекушояд. маҷалаи машҳури Франс футбол камкам мусоҳибае бо Месси анҷом додаашро нашр мекунад ва имрӯза маводи нашр кардааш дар мавриди фарқияти чемпионати футболии Испания ва Лигаи Яки Фаронса мебошад. Месси гуфтааст ки Лигаи Яки Фаронса андак аз ҷиҳати масрафи нерӯи ҷисмонӣ аз Ла Лигаи Испания бартарӣ дорад. инҷо ба назари ман дастаҳо нисбат ба дастаҳои Испания пурқувваттар менамоянд. дар бозиҳо муборизаҳои беамон ҳис карда мешавад. ба футболбозон фурсат ва фосилаҳои озод кам ба назар мерасад, гуфтааст Лионел Месси. ин албатта ба назари Месси аст, вале дар назари мо чемпионати Фаронса ҳеҷ гоҳ ба чемпионати Испания баробар намешавад. фарқият танҳо дар он аст ки бозигарони Барселона доим ба Месси партофти головар медоданд. инҷо бошад чун Мессиҳо хеле зиёданд. Гарет Бейл футболбози дастаи Реалро чанд соли охир барои диққати бештар доданаш ба варзиши голф интиқод мекунанд ва яке аз сабабҳои хотима ёфтани даврони ситорагии футболбози Уэлси низ варзиши голф аст. ӯро бештар дар майдонҳои голф мушоҳида мекарданд ва ин буд ки дигар дар чеҳраи ин футболбоз завқи футболӣ мурда ба назар мерасад. ниҳоятан аз ӯ бештар дар мавриди голф суолҳо медиҳанд. Гарет Бейлро ин навбат аз фаъолияти аслиаш яъне голф суолборон карданд ва ӯ дигар футбол не, балки фазои голфро таҳлил мекунад. ӯ гуфтааст ки миёни футболбозони Реал танҳо 2 нафар голфбозӣ мекунанд. дар ин шумул ман ва Тибо Куртуа ҳастем ки рақами 1 аз миёни ин 2 нафар бешубҳа ман ҳастам. вақте ки мусобиқаҳои голф мешавад ман ҳатман ба тамошои он меравам. ба ман фазои ин нави варзиш писанд аст. ҷамъияти одамон ва обу ҳавои муносиб. рости гапро гӯям бачаҳо ҳамаашон хуб бозӣ мекунанд. фарқият он аст ки дар футбол ва голф фишор зиёд аст, вале дар футбол довар аст. ҳама чиро мебинад. аз ин рӯ дар голф фишор зиёдтар эҳсос карда мешавад аз оне ки дар майдон ва миёни 80 000 мухлис фишор эҳсос мекунӣ, гуфтааст Гарет Бейл. ҳамин Мадрид чӣ хусусияте дорад? як сояи деназар ҳоло ҳам аз тамошои кӯчаҳои он сер нашудааст. сӯи дигар Бейлро бозии барои ман дилгиркунандаи голф аз майдони футбол дур мекунад. дар мавриди хонаи вайронаи миёни дастаҳои Каталонӣ ҳарф мезанем. воқеан ҳоло вазъияти дастаи Барселона бад аст ва ҳар касе ҳар аъзои ин дастаро маълумат кунад мисле ки ҳақ дорад. вақте як ба шикасти зиндагӣ дучор мешавӣ ва ҳамин хел шикастҳо рӯбарӯ мешаванд. айнан Барселона ба ҳамин вазъ гирифтор шудааст. Куманро барои миллатгароӣ ва пур кардани ҳаят аз бозигарони ҳолландиву ғайри каталонӣ интиқод мекунанд ва сабаби ин натиҷаҳои хеле бади даста барои чанд вақт
вақти охир мебошад. барселона дар гурӯҳи лигаи чемпионии худ аз охир меистад ва дар ҷадвали чемпионати испания бошад мавқеи нуҳумро касб кардааст. ман президенти барселона мебудам куманро истеъфо не балки зиндонӣ мекардам. хулас луи ван гал мутахассиси ҳолландӣ ки қаблан барселонаро 2 маротиба сармураббигӣ кардааст дар мавриди вазъияти ҳамватанаш роналд куман ва бозигарони дигари ҳолландии барса изҳори назар кард. ӯ гуфтааст ки вақте ки ҳама чӣ хуб аст ва кор он хеле мешавад ки мехоҳӣ ягон мушкилие нест. чӣ хеле ки френки де йонг ин корро 2 соли охир мекард. ҳеҷ кас то дирӯз ба де йонг ягон мушкилӣ надошт. вале вақте кор баръакс мешавад он ҷо бозигарони хориҷӣ ва сармураббӣ гунаҳгор аст ки оқибат ба истеъфои сармураббӣ мебарад. ин рӯзҳо дар барселона бар сари ман ҳам омода буд. аз ин рӯ ба куман ва де йонг маслиҳат медиҳам ки ба ҳарфҳои ҷамъият гӯш наандозанд, гуфтааст луи ван гал. рост мегӯяд, барселона шикастаам бошад нарехтааст, то нарезад наравед. бошгоҳи реал мадрид мунтахаби фаронсаро барои ғолибият дар ҷоми лигаи миллатҳои аврупо табрик гуфт ва ба ҷомеаи ҷаҳонии футбол ишора кард ки тӯпи тиллоии имсоларо ба карим бензема бидиҳанд. ана мушкилӣ барои месси. бешубҳа ҳоли ҳозир месси яке аз номзадҳои асосӣ барои ба даст овардани тӯби тиллоӣ аст ва ғолибият дар копа америкаву голҳои аз ҳама зиёд задан дар чемпионати испанияи порсола шароит фароҳам овард ки аргентинӣ нисбати дигарон барои ба даст овардани тӯби тиллоӣ шонси бештар пайдо кунад. ана акнун барои месси рақиби нав пайдо шуд. карим бензема бо мунтахаби фаронса ғолиби ҷоми лигаи миллатҳои аврупо гардид ва ин як қадами устувор барои рақобат бо мессиву дигарон барои тӯби тиллоӣ гузошт. бошгоҳи реал мадрид дар сомонаи расмии худ навиштааст ки кулли футболбозон ва мухлисони мунтахаби фаронсаро барои ғолиб омадан дар ҷоми лигаи миллатҳо табрику муборакбод мегӯем ва алал хусус таҳнияти худро ба ҳамлагари ин мунтахаб ва бошгоҳи овозадори реал мадрид карим бензема мерасонем. тӯби тиллоиро ба ӯ бидиҳед, навиштааст бошгоҳи реал мадрид. тӯби тиллоӣ моли касест ки дар футбол натиҷаҳои назаррас дорад ва ин ягон бозичаи кӯдакона нест ки ба ким кадом бензема ва лука модрич бидиҳанд. ин албатта шӯхӣ аст, вале ба фикрам бензема тӯби тиллоиро гум мекунад. инашам шӯхӣ буд. криштиану роналду футболбози мунтахаби португалия боз рекорди навинеро дар олами футбол ба номи худ сабт кард. мунтахаби португалия дар бозии дӯстона бо мунтахаби қатар бо ҳисоби 3-0 ғалаба ба даст овард ва яке аз голҳои ин дидорро лидери мунтахаби португалия криштиану роналду ба самар расонид ва бо ин голи задааш португалӣ рекорди навинеро дар таърихи футбол сабт кард. қатар 46-умин давлати дунёист ки криштиану роналду ба дарвозаи он гол мезанад. ин голи 112-уми рони аст ки дар рақобатҳои мунтахабӣ ба самар расонида шуд ва на ба голу на ба шумораи голзанӣ ба дарвозаи мунтахабҳо касе бо ин футболбоз баробар нашудааст. ҳеҷ кас ба дарвозаи мунтахабҳо 112 гол назадаасту ҳеҷ каси дигар дарвозаи 46 мамлакати дунёро рахна накардааст. респект маэстрои футбол. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.